қаҳрамони барномаи навбатиамон Умед Зоиров дастпарвари Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои гӯштини шаҳри Душанбе мебошад. мавсул ба намуди гӯштини дил бастаҳастӣ дар шароити кунунӣ дар ҷаҳони варзиш мартабаи баланд дорад. аз ин лиҳоз ҳар як ғолибият дар арсаи ҷаҳониву осиёӣ барои варзишгар ифтихори бузург аст. ҳатто ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов қабл аз гӯштини самборо оғоз намудан дар гӯштини тарзи озод тамрин намуд. машқу тамринҳои Умед зери роҳбарии мураббии ҷавон Фаридун Забиров мегузарад. дар ҳақиқат вақте ки кӯдак вориди толор мешавад, иҷрои усулҳои варзишро ҳамчун бозӣ мепиндорад, вале барои Умед машғулиятҳо ин тавр набуданд, зеро ӯро мебоист дар толор ба суханҳои устодаш Фаридун Забиров хуб гӯш бидиҳаду тахайюлпарастии давраи наврасиро аз сар дур кунад. гуфтан мумкин аст ки аз ҳамон давра ӯ барои обур кардани монеаҳои душвори варзиш камари ҳиммат баст. طول 10 سال است که من در فدراسیون گوشتنی طرز ازاد کار و فعالیت میکنم. در این 10 سال من بسیار شاگردان تیار کردم. بسیار شاگردان من چمپیون جمهوری تاجیکستان و بیرون از جمهوری در دیگر دعوت‌ها چمپیون هستند. چقدر که معلومات در این تالار همه روزه مشق رفته شده است. امید زاهرov دستپرور یعنی مکتب میباشد. هر وقتی که ما با مسابقات سفر میکنیم، امید پیش از همه مشق تعمیرات خود را بسیارتر میکنند که در آنجا جای اول شود. 9 ساله بودم همین نمود ورزش را انتخاب کردم. این نمود با من خیلی پسند بود و خیلی دوست می‌داشتم. سببش این است که پدری من در گوشتنی طرز آزاد مشق میکرد و من هم این نمود را انتخاب نمودم و دوام داده ایستادم. روزهای اولی که رو به همین ورزش آوردید، برای شما وقتی که 9 ساله بودید مشکل نبود مشق تمرین در یک تالاری بر هوا با دیگر ورزشگران؟ البته روزهای اول مشکل بود و من این مشکل ها را پشت سر کردم. خب مدت چند ماه مشق تمرین کردید که و بالاخره با اولین مسابقه خود راه یافتید؟ بعد 2 ماه من در اولین مسابقه راه یافتم که این مسابقه در تالار ورزشی زورخانه برگزار شد و من جای دوم را اشغال نمودم. در این مسابقه بار اول روی گلیم برآمدید، با رقیبان خود آزمایی نمودید، چگونه احساسات شما را فرا گرفته بود؟ آیا در وجود شما ترس و هراس بود؟ بله ترس و هراس بود، ولی من مسابقه برآمدم ترس و هراس رفت. در این مسابقه با چند رقیب خود آزمایی نمودید؟ من در این مسابقه با 3 کس رقابت کردم و 2 تاش را مغلوب کردم و 1 تاش مرا مغلوب کرد. وقتی که در این مسابقه جای دوم رو گرفتید، از جای گرفته خود راضی بودید؟ بله من از جای گرفتم راضی بودم، چون که این اولین مسابقه من بود. من با خودم مقصد ماندم که بسیار مشق میکنم و در مسابقه های دیگر جای یکم میگیرم. дар воқеъ варзишгар танҳо дар майдон имкон дорад ки тамоми он нозикиҳои аз худ кардаашро мавриди истифода қарор бидиҳад. машқу тамринҳо бошад заминаи мусоид барои рахна кардани марҳилаҳои хоси варзиш аст. чун мураббӣ дид ки Умед ҳама супоришҳоро бо камоли майл иҷро менамояд, акнун санҷидани қувваашро дар майдони набард рухсат дод. ҳамин аст ки иштирок дар мусобиқа дар фаъолияти варзишгарӣ мавсул вақти зиёдро нагирифт. чуноне маълум шуд, пас аз 2 моҳи машқварзӣ ба вуқӯъ пайваст. дар идомаи мусобиқаҳо низ ӯ худро ба таври аъло нишон дод. ما با امید زاهرov در یک تالار مشق میکنیم. او خیلی ورزشگر خوب است. در همه مسابقه ها نتیجه خوب نشان میدهد. ما بسیاری وقت به یکدیگر کمک میرسانیم. مسابقه نوبتی در کجا برگزار شد و در این مسابقه آیا همون مقصدی در پیش گذاشته خود را عملی کرده توانستید؟ من 1 ماه مشق کردم و بعد 1 ماه در مسابقه شهری اشتراک کردم و سزاوار جای 1 شدم. یعنی من مقصد خود را توانستم که اجرا کنم. امیدوار شده است که در مسابقه جمهوری برآمد کرده باشید؟ بله در مسابقه جمهوری نورک من
иштирок кардам ва 6 рақиб доштам, ҷои сеюм гирифтам. сабабаш дар чӣ буд ки шумо дар ин мусобиқа ҷои сеюмро гирифтед? Сабабаш дар он буд ки рақибони ман пурқувваттар буданд. рақибонат аз кадом минтақаҳои ҷумҳурӣ буданд? рақибони ман якташ аз ноҳияи Данғара ва яктои дигараш аз ноҳияи Файзобод буд. баъди натиҷаи назаррас нишон додан дар мусобиқаҳои гуногуни шаҳрӣ масъулин ба хулосае омаданд, то умедро бештар ба мусобиқаҳои берун аз шаҳри Душанбе сафарбар намоянд. ҳамин тариқ ӯ баъд аз шаҳри Норак ба шаҳри Кӯлоб сафар кард. ба иқрори Умед дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ варзишгарони пурқувват аз минтақаҳои мухталифи кишвар ширкат варзиданд, аммо ин барои қаҳрамони барномаамон ҷиҳати расидан ба қуллаи мақсуд монеаеро эҷод накард. ба монанди Умед дар ин талор бисёр варзишгорои хуб ҳастанд ки Шукуров Далер, Гулов Муҳаммад, Назаров Муҳаммад Саид, Нуров Муҳаммад, Нуров Муслим, Суҳробзода Шамил, инҳо ҳастанд ки куштингирои хуб ҳастанд. 2021 сол дар мусобиқаи ҷумҳуриявии шаҳри Кӯлоб ман иштирок кардам. Дар он ҷо ҳам сазовори ҷои сеюм шудам. рақибот аз кадом минтақа буданд? рақибони ман яктоаш аз шаҳри Кӯлоб буд ва яктоаш аз шаҳри Норак. вақте ки шумо дар ҳамин мусобиқаҳо сафарбар мешавед, вақте ки баромад мекунед, қабл аз ана ҳамин мусобиқаҳо рафтан дар пеши худ чӣ мақсадҳо мемонед? Чӣ гуна машқу тамринҳо мекунед? ман пеш аз мусобиқа рафтанам дар наздам мақсади ҷиддӣ мемонам ва машқҳои ҷиддӣ мекунам. вақте ки ана ҳамин мақсадҳоро ки дар назди худ мегузоред, хуб чӣ гуна дар мусобиқаҳо баромад мекунед? оё аз рӯи ҳамин мақсадҳои худ амал карда метавонед? бале, ин мақсадҳо ба ман як рӯяи дигар медиҳанд. дар толори варзишӣ шароитҳо чӣ гуна аст? дар толори варзишӣ ҳеҷ камбудӣ нест. дар вақти машқ аз ҳеҷ чиз танқисӣ намекашед. мураббии мо беҳтарин аст ва ҷояш биёяд ҷиддӣ мешавад ва ҷояш биёяд меҳрубон мешавад. иштирок дар мусобиқаҳои қаблии дохилӣ барои қаҳрамони барномаамон чун марҳилаи омодагӣ ба сабқати мибаъда маҳсуб ёфт, чунки ӯро лозим омад ки ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар намояд. аслан дар мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Тоҷикистон даъват шуда дар ду сину сол қувваозмоӣ мекунанд. ба узви дастаи Тоҷикистон варзишгарон аз вилояти Хатлон, вилоятҳои Суғд ва Бадахшон низ шомил шуданд. ин мусобиқаҳо дар фаъолияти варзишгарии Умед Зоиров аввалин бор рух дод. албатта ӯ ба мусобиқаҳо тайёрӣ хуб дид, вале мавсум хеле хуб дарк намуда буд ки сатҳи мусобиқаи шаҳриву ҷумҳуравӣ аз сабқати байналмилалӣ то чӣ ҳад тафовут дорад. бо назардошти ин мусобиқаи бурунмарзӣ ба варзишгар омӯхтани хусусиятҳои хоси гӯштинро аз рақибон кафолат медиҳад. умед бори шудааст ки берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда бошед? бале, ман дар мусобиқаи байналмилалии Ӯзбекистон иштирок кардам, ки ин соли 2022 буд. мутаассифона ва ман дар он ҷо ҷо нагирифтам. хуб сабабаш дар чӣ буд ки шумо дар он мусобиқа ҷо гирифта натавонистед? сабабаш дар он буд ки ман аввалин бор аз Тоҷикистон берун баромадам ва таҷрибаи кофӣ надоштам. дар ин мусобиқа ман 5 рақиб доштам, 2 тааш аз Қазоқистон буд ва 3 тааш аз Ӯзбекистон. вақте дар ин мусобиқа шумо ҷо гирифта натавонистед, рӯафтода нашудед? бале, ман рӯафтода шудам, вале ман мақсад мондам ки дафъаи дигар ман ҷо мегирам. мо низ ба шумо тавсия медиҳем ки бисёртар машқ кунед. ҳоло шумо наврас ҳастед, яъне ояндаи шумо дар пеш аст. шумо танҳо таҳаммулпазириро пешаи худ намоеду ва машқу тамринҳои худро пай дар пай идома диҳед ва мо боварӣ дорем ки бо ҳамин роҳу восита шумо ҳатман метавонед ки дафъаи дигар бо медал ба ватан баргардед.
баъди бозгаштан аз ӯзбекистон умед дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок карду муваффақ шуд. агарчи дар бобати фаъолияти ин нави гӯштин дар кишварамон ҳарф занем, бори дигар ёдрас мешавем ки варзишгарони мо дар даврони истиқлолият саҳифаи навро боз карданд. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои олимпӣ дар шаҳри пекин ва сабқати олимпӣ байни наврасон дар Сингапур меравад ки варзишгарони мо ду медали нуқраро ба даст оварданд. аз ин натиҷаи назаррас хурсонон ба хубӣ огаҳӣ доранд. боз дар кадом мусобиқаҳо шумо баромад кардед ва ҳунару истеъдоди худро санҷидед? баъд аз ӯзбекистон ман дар мусобиқаи шаҳрӣ ҳамин сол баромад кардам ва ҷои сеюмро ишғол намудам. хуб, чанд рақиб доштед дар ин мусобиқа ва онҳоро бо кадом роҳу восита шикаст додед? ман ду рақиб доштам ва якум рақибамро мағлуб кардам ва дуюмаш маро мағлуб кард. дуюм рақиби ман аз толори худамон буд муҳаммад, маро он шикаст дод. муҳаммад бисёр варзишгари беҳтарин аст. мо бо вай дар як ҷо машқ мекунем. ҳар як варзишгар ба худ як усули дӯстдошта дорад, яъне усули маъмулӣ дорад ки бо ҳамин усул дар мусобиқаҳо рақибони худро бисёртар шикаст медиҳад. мехостем бифаҳмем усули дӯстдоштаи шумо кадом усул аст? усули дӯстдоштаи ман ин мебошад ки аз миён доштан ва хол ба даст овардан мебошад. дар пеш шуморо кадом мусобиқаҳо интизор аст ва тайёрӣ ба кадом мусобиқаҳо дида истодаед? дар пеш моро мусобиқаи байналмилалии Қазоқистон интизор аст ки ман тайёрии ҷиддӣ дида истодаам ки ин дафъа ман ба ватан ба медал баргардам. дар пеш моро мусобиқа дар ҷумҳурии Қазоқистон интизор аст. мо ба тайёрии хуб ба он ҷо меравем. мақсад дорем ки шогирдони мо дар он ҷо сазовори ҷойҳои намоён шавад. мақсади ягонаи умед дар оянда ин шарафи варзиши тоҷикро бештар дар мусобиқаҳои сатҳаш баланд муаррифӣ намудан аст. барои ин кайҳобоз андеша кардааст ва нуқтаи асосии обур кардани муваффақияти нав ба навро дар иродаи қавию масъулиятшиносӣ арзёбӣ медорад. умед аст ки ин орзу ва ормонҳои накӯи варзишгари умедбахш амалӣ хоҳад гашт. дар оянда ба умед зоиров сарбаландӣ ва комёбиҳо хоҳонем. умед, хуб, таҳсил дар мактаб чӣ гуна аст? бештар ба кадом фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳ доред? таҳсили ман хеле дар мактаб хуб аст. ба ман фани забони модарӣ ва математика ба ман хеле маъқул аст. дар вақтҳои холигӣ ба чӣ корҳо машғул мешавед? дар вақтҳои холигӣ ман бисёр китоб мехонам. ман китобхониро дӯст медорам. умед, дар оянда чӣ касбро шумо интихоб кардани ҳастед? падари ман сохтмончӣ мебошад ва ман мисли падарам мехоҳам ки сохтмончӣ шавам. ман дар гӯштини тарзи озод мехоҳам ки ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шавам. дӯстони азиз, суҳбате доштем бо яке аз варзишгари хурдсоли Федератсияи гӯштини тарзи озод Умед Зоиров ва мо низ ҳайати эҷодӣ дар оянда ба ин варзишгари хурдсол пешравӣ, сарбаландӣ ва комёбиҳои беназирро орзумандем. итминони комил дорем ки дар оянда яке аз парчамбардорони давлату миллати азизи хеш хоҳад шуд.